Ман дидам гуфтам Майкл Ҷексон бори тофти барои қимат кард. Ба се симичка бой намеша. Ин братан аби хапай медона ки ами дами гарми ами хеле. Намера Саховат Корвон 3 сомона. Баъд ба фреб сум кор мекунӣ ака? Не, ба фреб нест, ай просто шӯхишон мекунӣ мешина. Баги се сима та бача барои се сом. Бача ки ку гуфти гапо ки ними танаша шикастага намедонам. Не, нами такси даем. О, клиентои бесум як гала гирифтан рафтаст. Бача зубина ку субши назанем, ай пушти ягон. Ягон спачка назанем она ягон қафо. Ҳамедонам ремекан чико ка зоди намеш. Ассалому алайкум ба подписчикони канали Дило ТВ. Бачакои дуюмин пранки такси моя ки пешкаши шумо кардастем. Думи баъдан пранкои мо тайёрам, мо исм самаша мепартоем. Подписаться, лайк, комментария. Ҳама каса фикри худро дар комментария бинависен. Комментарии шумо барои мо важния. Тамошо кардем видео, рафтем. Сар кардем. Мерем ози. Муносиб сараф Корвон мерем. Тарафарита кашон мекунем. Рафтем. Подписаться-ро фаромӯш накунед. Хеле ашид мо набудем. Сар кардем бачаҳо видео кунем. Штайн даст дар кард. Салому алайкум. Гарми ягон такси нест, братан. Такси нест, баъд гуфта баъд даст миш мекунӣ ака? Хай, ҳамин хеле братҷон. Ҳеҷ гапи не, ай сарам даст мегаштисам. Ман нафаҳмидам ака, ман ҳам мерам ами рада ягон даст нарафтам ягон. То ти ягон мошини хеле зур нашидем. Мошини зур? Мошини зур шуд не ака? Конечно, брат. Хай, ака братанҷо биё ами чӣ хеле мардакчаида бояд бифаҳмида даст гипс мақсад кор биромадем. Хай покриват кунем братан. Охи ака гӯш кунем. Абай. Дасти ба се сима соз намешавад. Ина диди братан. Не ки ба се симтра ман бой намешавад, ту камағал намешавад. Ман барои се сомон кор мекунам ака. Худам кор мекунӣ, манам кор мекунам. Мира. Ман ами кор биромадам братҷон. Ҳеҷ гапе надорад. Хай, биё братан. Ҳам хеле. И гарми дар мақсад такси нест, барои ма даҳси мегирам. Ягон ҷода туғри намеяй ака. Ягон ҷода туғри намеяй чиз. Мебия, мебия братан. 100%. Инҷо ягон тага одам мегирем. Бояд аз чӣ буда кор кардан. Мера? Туғри братан, ҳеҷ гап не, охир бача. 100%. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Такси. Ака ман ҳар рӯз ба мерам. Не, Саховат Корвон. Саховат Корвон. Туғри гуфтагӣ та касе сима намешавад. Намеояд. Мешавад. Масалан ин ки ягон такси нест, инҷо ман гаштаистам. Ҳамон нархи пешина? Ҳамон нархи пешина? Ҳамон хеле. Сунта дроз мекунӣ брат? Асар ратмаи баид ҳастам, чӣ хеле некрасиво ида. Ака нархи пешина чӣ хеле гуфтӣ брат? Ҳамон хе 10 сум ку, пешинаам 10 сум. Ҳамаш даҳӣ буд ку. 10 сумш када ке? 10 сум братҷон. Яби бумада трафарит хапида намешавад. А? Қимати бад шида. Ао брат, ҳамон хеле. Як аз дига бигирем. Э брат. Ой, набиё тазӣ. Исм ши братҷон? Баъд аз ким да кор кардам? Корвон мера? А? О, брат, о. Чанд сумай буд? А? Чанд сумай? 7 сум, 8 сум, 9 сум, 10 сум. 7 сум, 8 сум. Ҳафти набуд? А? Ҳафти набуд? Дина ҳафти буд, братан ҷон. Чӣ дака ирӯз ҳария? Ирӯз ҳаво гарм кадай, бовар ки ҳеҷ ка такси ҳам нест, мо буромадем гаштаистем, мегӯям даҳӣ. Ҳаво гарм када. Ки мӯи сара краска, ягон чия ки хеле гуфтеси. Братан, ман дидум, гуфтам Майкл Ҷексон бори тофти барои хачиват кардам. Шӯхӣ кардам, брат, даҳӣ. Даҳӣ када. Даҳӣ? В смысле даҳӣ? 10 сум, брат. Ин ҳам бачаҳо 10 сум хоб када шишта. Ягон чӣ хаб накардам акама. Ман ягон чӣ хаб накардам. Ман 10 канса барои 3 сомон мезанам ака. Ман кор мекунам. Ту 10 канса 3 сом барои киям? Мана мезанӣ ё не? Не, ман 10 канса қатӣ ки разбор мекунам, любой нам ки 3 сомара ман мерам кор мекунам, чӣ мекунам? Ака ту 10 сомара хеле кадма разбор мекунӣ? Айба, айба, чамо байда. Ман мошина баъзо якитам, ту чӣ кадма разбор мекунӣ? Дасти ҷада ягон рола бозӣ намекунам. Не, бачаҳо хапана, шиштана ҳеҷ намеган. Охи бачаҳо гап мезананд. Смысл, что смысл? Давай, давай по-таджикски. Что ты имеешь в виду? Если... Ничего, ничего не имею. Ну, давай по 7, у всех по 7, братан, так что давай вот, без обид. Без чего? Без обид, говорю, по 7 сомона тоже. Обид, масад, бегандаги, да. Ну, извини, братан, я чуть-чуть русский кантора. Мы тоже вот такие местные, как ты, мы тоже вот работаем. Ну... Если можно, вот давай по 7, так что... Прямо пеш забон мечаспа. А? Забон мегу мечаспа. А, по-узбекски. Билмейсан, биласан o'zbekcha? Bilaman. Ey, yaxshi-ku. 1 2 3 4 5 5 5. Чанд меша? 10 сум? 5 мешава, 7 7 мешава. Не, чӣ 5 5 10 меша. Аке! Мешава, 7 мешава, 5 5. Не, брат. Я бор, гей соб. Братан ҷон, я бор ту такси буро ку мефаҳми ба. Эй, намераса ховат корвон 3 сомона. 3 сумера? 3 сум. Се мега бахто. Ягон ҷо туғри намеяд кай чи. Мардума фреб кадиста. 3 сум мегем, баъд мешинам боз 10 сум гӯш кунам мешинам. Баъд ба фреб сум кор мекунӣ ака? Не, ба фреб нест, ай просто шӯхишон мекунӣ мешинам. Ти фреб ака, ин мардума фреб кадан ай ҳеҷ чиз дар кор нест ай охи. Ҳама ҷиҳата. Не, брат, дар кор Дафсам, дафсам, да медонӣ кай гуфти гапе ки розӣ мешинем, агар мошин бехаб, агар ягон люкс букс боша, ё чӣ боша. Ҳозир люкс нестай? Аба ча? Люкс намегӯям. Конечно, аба чия? Аба ча и Opel либо. Ай, берин да дари мошинат гарма яка. Конечно, аба берин 45 мошин ма 42 ши. Биё бахто ака. Ҳам сесимона ака бахто хеле накард. Баъд ту ябор братан, хеле мошин мегӣ такси буро ку, баъд мефаҳмӣ чӣ гапай. Охи ман таксиам бубуром хеле айрӯи виҷдон кор мекунам ака, барои 3 сомони ва ё 1 соат чӣ намекунам, газбор намекунам, мегирам метуншам. Ҳеҷ братан. Ба 3 сум ҳеҷ кабой намеша. Ин братан аби хапай, медона ки ами дами гармӣ, ами хеле кор ами хеле хапай шита ҳеҷ гап надора. Пеш аз Рамадан баъд мегирам. Пеш аз Рамадан? О бача. На хаб буди ку? Ҳеҷ ка хаб намекуна ака. Ту да ягон ҷо ту да ки ҳеҷ гап не, ҳеҷ тра 3 сомон бутия. Ай 3 сомон ама ака дигар наёфтем ку ака. Ман брат, манам братан ба об нарафтесам ку. Ба бензин рафтестам. Охи трам ба бензин мерем, на акарам ба бензин мерава. Урам 7 сум рафтесай, тра боша 10 сум. Ту пеш ай ма ягон мошина ман кардӣ? Охи ман ҳамин рӯз шишта будам. Хайна дидӣ охи, вақта ай сар мешта мефаҳмӣ чӣ гапа. Лекин нашта, барои ки ҳама даҳи рафта. Ту якшанбе 10 сум ай братан. Мегаш дачи ма те бифуром ака. А. Не, у меня нету так мелочь нету. Там 20, какой ты? 20 рублей. 20 рублей есть монетка. Пойдет? А 3 сомона? Нет у меня монетки вообще. В смысле нет 3 сомона? У тебя ты водитель? У тебя как? Какой водитель? Что, не видно, что я водитель? Ну, видно то, что ты водитель. Ты ну. Как бы-то зарабатываешь на этом такси. Что ты? С утра что ли? Где остальные там сдачи? Наши сдачи, мои сдачи особенно. Ма тоҷикаи фаҳмем, братан, ма усигаси ма чита хма перепутат кардисам. Ма ай саҳара хе даҳсми гаштисам, братан. Ту памёж, памёж да, братан. Да? Знал бы, я бы другие формы вот одел бы, да, вот как бедняжка вот вышел бы, вот пошел бы. Ну, наверное, все-таки вот, за вот видишь? Тезки, я не знаю, за то, что мы русскоязычные. Ага. такси даем. О, клиентои бесум як гала гирифтан рафтаистам. Один такой вопрос необычно задался. Без руки как? Не, нами я тая бачак шита уси гап деса намефаҳмам. Катиш гап зариса. Ёд мегирем оли брата. О. Оли бия ки занг мезанам, ман даи даст ба тару лақаб мегӯям. Оли бия эскорт бизанам. О, брат. Оли бия занг мезанам, брат, ки ман шита нито рафтистам. О, да. Гап нест, раҳмат. А бача байдиси набар ягон ҷо бизаним она. Аре, ана ми хабратаним ва ана ми дӯстам буромадан ки кор кунам, ҳам се сомон шумо катим. Соз мешид ба кор мекади охи. Хай намеша, охи, хай чӣ хелиш мекунӣ? Бояд кор кунӣ, охи, брат. Бояд кор кунӣ. Такси ҳам мекунӣ, бояд ҳар дӯст соз боша. Но занг гайл ман, оҷа ман кунам бикун. О, фиребгарӣ када. Фиребгарӣ? Оза фиребгарӣ истам, брат, шуморо. Фиреб нет, мора красиво қил кадеси яка. Сесма намети? А? Сесма. Сдачи намети? Сдачи, сдачи. Э, бранҷон, хай гуфтем ки ҳам даст як шаҳр нест, то ҳам корвон ака дили ҷигари мана бихӯрем. Охи, то корвон охи ҳама ҷуда ҳафсими сесма то мақсад дигар. Манш кай ҳама А? Манш кай. Э, чӣ ман кунам? Ман тойни мира омадам. Э, ман тойни мира омадам, чӣ хатра ман мекунам? Манш кай уже расидам. А? Манш кай ягон ҷо ман уже расидам. Манш кай сдачи. Э, бра. А? Сдачи рафте. Бача зубина ку субши назанем, ай пушти ягон спарчика назанем она қафо. Ними тана шикастага, чӣ хел мазбут мекунам? Ними тана шуда дастм шикастага, ними тана чӣ шикастага? Ба бе ними тана мошина. Он рост агар 100% танат мешид, ба хелон дига одаморо кам ғорат мекардим мерафт. Ту братар, ата кам та хеле кай ай дига ҷо омадаги, а? Не, ҳаминҷо. Ҳаминҷо Душанбе? О. А, нав гуфти ай. Манш кай ягонҷо? А? Манш кай ягонҷо? Чӣ ба мера мефурӯ? О, чӣ ба не? Манш кай. Хе, брат. Як танга надорум. Танга надорӣ? Мешава. Ош шава агар. Ош шава? Эй, гап нест. Ош шава, брат, найтирам. Э, ма ош ош намешава. Бача не мардак аби ош шава гуфта. Охи, гӯш ка ака. Ами мардак ош мешава. Не, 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 агар ин мардак гуфти гапо ки розӣ набоша ку, ош шава 100%. Биё манш ка, манш, манш, манш. Мефурӯ, брат. О, чӣ ба не? Баги сесма та бача барои сесма. Бача ки и ку гуфти гапо ки ними танаша шикастага, намедонам, ягон одами хушрӯ ба хун шикаста шикасонага. Биё барои сес. Эй, брат, биқаб. А бача биқаб, шӯхӣ буд. Эй, брат, ин шӯхӣ ай. Эй, ҳоли ҷа биё, ин шӯхӣ ай, брат. Серьёзно, ин шӯхӣ ай. 100%. Не, не, биқаб. Не, туғри, брат. 100%. Биқаб. Даста соз мекунӣ акамшон. Не, охи. Ман, эй, ой, брат, ҳоли ҷа биё. ҳоли ҷа биё. Серьёзно, ин шӯхӣ буд. Ман просто хеле ҳазл, кам кам ҳазл мекунам. Ман дастмата бигӣ. Э, не, 100%, 100%. Оли, оли, боя ягон одами дигаре чӣ мекунӣ? Не, брат, 100% бигӣ. 100%. Ака, ака, бугу, чӣ ба сумира дудӣ ай мора наметӣ? Братанҷо, дидӣ чӣ хеле гап зад? Просто ма кам та шок састани. Охи, ака, гӯш ка. Ҳама одамай, ӯ ҳам одамай, мо ҳам одамем. Мама чием, брат? Ҳама қонун дора. Хитам одами ака. Барам қа сумира дудӣ, сумира метӣ. Боз ту нафти бахшидам. Ман дар ягон вақт намебахшим ро ака. Эй, биё нака бахшиду хасан чӣ дар кора? Э, додарҷон, 100% аю? Не, суи мара бите накар. Ой, хаб, хаб шиштай ку, брат. Хай, дар ҷои дар кор боясум ба мегирам қалбом сдачи. Э, ха. Аю да я маршрутка да мерафтим, хуб буд бахто. Расида будем. Охи, раби ай маршрутка да э гармай бахто. Аҳ, брат, мошини ман мур чота. Эй, бача, изватса мекунӣ? Серьёзно, мошина. Нимак дар бо ба ҳамин ҳол 10 сомон гирифти ака. Ман бема орем, нима гирам кунам чута. Бо нагӯ ки ме телаш мекунӣ. Ремонти мошини ма кан чи брат? Ба худ дидӣ барои 3 сомон чӣ хеле каде на мошини ма бай. Ҳамаш ҳай бихта ака, сеси мора надудӣ. Биё телаке ма чӣ янимаш кунӣ? 10 сомон да. Ва, телаш бикунем? А? А, медонам, ремонт кан чикор кар аз намеша. Биё бачаҳо телаш кунем. А? Не, не, бачаҳо мекунам, бачаҳо телаш кунем. Э, ака, чока ди ту бигӣ. Раҳмат, брат. Баца ака бигард, дабани рай мошина. Ха, телак охи янима кунем, брат. Не, брат, ҷо раҳмат. Янимаш кунем. Янимаш мекунем, брат, тамом. Э, ака, валлоҳ ғам буд. Не, не, не. Сахиро тела кадиста. А? Чӣ? Намедонам чӣ кори кард, брат. Эй, нуш, ин мошин шалақа дака бахто. Эй, брат, ки буд? Мен ёрдам Чӣ мерасам. як худо ғам дод яка. Ин якам Надиди ёрдам. одамои хубам ҳаста. О, ба худо ёрдам мерасам. Ки ранг ами ака не. Эй, бачако, ё шумо бирен ба худо. Манам 10 сомат, 10 сомат рафта. Ман братчика 10 сом табқа. Рӯи сафед, братам ҷон. Ин шӯхӣ кардам то, ба худо. Фаҳмидӣ? Нахобам қариш ки не ака. Ай, туғри. Кади чӣ? Просто шӯхӣ. Аку дальше ба ягон ягон чига кад бирен. Майли, брат. Бахшиш, дак мошин вайрон шуд, Ҳама бачаҳо. сада яка. О. Ну, асабора просто.